таваҷҷӯҳ мекунем ба набарди паҳлавонони вазни 71 килограмм ки дар ин ҷо ҳам мо намоянда дорем. хуб, ҳамин тавр Дилшод Буриев аз Узбекистон бо яктаки сафед дар вазни 71 килограмм барои ба даст овардани нишони тилло андари майдон мешавад ки бар муқобили ӯ Масъуди Аҳмадзод аз Тоҷикистон бо яктаки сабз нерӯсанҷӣ мекунад ки боз як дастоварди дигар, боз як натиҷаи хуби дигарро мо интизорем аз Масъуди Аҳмадзод ки дар назди шумораи зиёди мухлисон зери дастгирии ана ҳамин мардуми зиёд ҳунарнамоӣ мекунад. Масъуди Аҳмадзод дар даври нима ниҳоӣ тавонист яке аз паҳлавонони муваффақи дигари мо Мирзоҷамил Рамазоновро шикаст бидиҳад, баъдан ба ин марҳила биёяд. хуб, ҳамин тавр маърифӣ мешаванд бори дигар. Дилшод Буриев бо яктаки сафед Узбекистонро намояндагӣ мекунад. Масъуди Аҳмадзод бо яктаки сабз намояндаи Тоҷикистон. рақобат оғоз мегардад, дастфишурӯ, эҳтиром ба ҳамдигар ва бо садои гирет аз ҷониби довар нерӯсанҷӣ шурӯъ мешавад. бубинем наздик 40 довари сатҳи байналмилалӣ ки дар ин мусобиқоти бонуфуз ширкат мекунанд, ҳамагӣ бо лаҳни зебои тоҷикона ҳусулҳоро амр мекунанд ва нахустин шуда Масъуди Аҳмадзод имтиёзи баданро соҳиб мешавад. ин дар оғози рақобат бисёр хуб аст ки ӯро пешсаф мекунад. аллакай як қадам ба пеш гузошт Масъуди Аҳмадзод. дар марҳилаи ниманиҳоӣ намояндаи Узбекистон ҳам хеле ҳунарнамоии олӣ дошт, чун яке аз муддаиёни ин вазнро аз ҷумҳурии исломии Эрон аз садди рӯи худ берун кард. Ильёс Покдилро ки ӯ низ ҳунари шоиста дошт ва акнун ба марҳилаи ниҳоӣ омадани паҳлавони Узбекистон ин бесабаб нест, чаро ки таҷрибаи зиёд ҳам дорад. ӯ ба хотири оне ки гӯштини кураши узбекӣ наздикии зиёд дорад ба гӯштини миллӣ, паҳлавонони Узбекистон дар гӯштини миллӣ ҳам ҳунари шоистаи худро нишон дода метавонанд. ва мебинем ҳама табақаи ҷомеа, хурду бузург инҷо паҳлавононро дастгирӣ мекунанд, рақобатро тамошо мекунанд. ва мисли Мулло Раҷаб Халифаев, Масъуди Аҳмадзод низ аввалин шуда имтиёзи баданро гирифт ва кӯшиш мекунад ки ин пешсафии худро то ба охир идома диҳад. ин навбат сари зону мехост нишинад Масъуди Аҳмадзод. ва бубинем дар вазни 70 килограмми бонувон ҳам намояндаи Узбекистон дар финал аст. дар вазни ҷамъи 95 килограмм ҳам намояндаи дигари Узбекистон дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дорад. яъне ҳамон сухане ки мо гуфтем инҷо, боз Масъуди Аҳмадзод ҳаракат барои гирифтани имтиёз ки бисёр ҳам фаъол буд дар ин ҳолат. Масъуди Аҳмадзод паҳлавони тоҷикистонӣ таҷрибаи хуб дар гӯштини ҷудоро ҳам дорад. дар мусобиқоти сатҳи мухталиф ҳам ширкат кард. дар миёни ҷавонону наврасон бештар дар ҷоми Осиё ширкат намуд ва ба мақоми сеюм ҳам расид.
албатта гӯштингирӣ чун мо қаблан ҳам ишора кардем хусусияти бисёр ҳам хуби тарбияи насли наврасро дорад ки онҳоро дар рӯҳияи ҷавонмардиву мардонагӣ тарбият мекунад ва ҳадафи асосӣ чун мо қаблан ҳам ишора кардем ҳамин буд ки аҷдодони мо ба хотири тануманд ба воя расидани насли наврас ин варзишро бароварданд, пешниҳод карданд, мусобиқаҳо гузаронданд бо шаклу услуби ҳамон замони худашон ва бубинем ки ба оҳистагӣ ҳамин мероси ниёгони мо то ба сатҳи ҷаҳон расид, қонуну қоидаҳои худро пайдо кард, либоси ягонаи худро пайдо кард. огоҳиам мегирад инҷо дилшод буриев, ин албатта бар суди Масъуди Аҳмадзод аст. ва агар қаблан танҳо дар ҷашни Наврӯз дар шаҳру ноҳияҳо ин мусобиқа роҳандозӣ мешуд бо дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, бубинем ки ин варзиши ниёгони мо сатҳи ҷаҳонӣ касб мекунад. акнун хам гӯштин гирифтан, сари худро хам карда гӯштин гирифтан огоҳӣ меорад ба Масъуди Аҳмадзод, вале ин огоҳӣ ӯро пешсаф мекунад бо имтиёзи ҳалол. паҳлавони ӯзбекистониро шикаст медиҳад Масъуди Аҳмадзод ва дуюмин нишони тилло акнун дар рӯзи аввали чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ба хазинаи варзиши Тоҷикистон меравад. аз дақиқаҳои аввал воқеан ҳам дурахшиши хеле олӣ дошт Масъуди Аҳмадзод ва тавонист ки ҳарифашро шикаст бидиҳад ва тамоми мухлисону ҳаводорони гӯштини миллии гӯштингириро шод кунад. ҳамин тавр бояд мешуд, чаро ки мо мизбонем, ин навъи аҷдоди мо аст. мо аз мактаби гӯштини миллӣ гузаштем, пас ҳамин касбиятро мо дар назди ин қадар мухлисон ва он паҳлавононе ки аз кишварҳои хориҷ омадан нишон додем. Масъуди Аҳмадзод тавонист ки нишони тиллоро ба даст биёрад. бисёр ҳам хуб дурахшид Масъуди Аҳмадзод. ана ҳамин ҳолат сари зону нишаст, баъдан бо сари китф партов кард ки инҷо имтиёзи комили ҳалолро ба даст овард Масъуди Аҳмадзод. дар чунин ҳолатҳо албатта ёфтани мавқеият партов кардан хеле мушкил аст, аммо дар зеҳни Масъуди Аҳмадзод ин ҳолат ба хубӣ омад ва партов кард ки бо имтиёзи ҳалол даст боло шуд. ва албатта хушҳолӣ, бубинед хандаи сарвари давлат, ин хушбахтии тамоми миллат аст. хуб, фурсати тақдими ҷоизаҳо ҳам фаро расид ба
нафарони муваффақи вазни 71 килограмм ки дар ин вазн ҳам албатта намояндагони тоҷикистон муваффақанд. хуб, мирзоҷамил рамазонов аз тоҷикистон бо ҳамроҳи илёс покдил аз ҷумҳурии исломии Эрон моли худ карданд ки онҳо нишонҳои пиринҷиро моли худ мекунанд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ медалҳоро ба гирандагони мақоми сеюм тақдим мекунанд ва ҳамзамон ба Дилшод Бурдиев аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ки нишони нуқраро ба даст овард ва ҳамзамон Масъуди Аҳмадзод барандаи нишони тиллои нахустин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ аз Тоҷикистон. ва акнун Темур Раҳимов ҷоизадори бозиҳои Олимпии Париж 2024 мукофотҳои пулӣ ва рамзи ин мусобиқа ки бабри барфӣ аст ба паҳлавонон тақдим мекунад. ба ду зинаи сеюм $5000 амрикоӣ тақдим карда мешавад ҳамчун мукофот пулӣ. ба барандаи медали нуқра Дилшод Буриев $10000 амрикоӣ ва ба ғолиби вазни 71 килограмм Масъуди Аҳмадзод $20000 амрикоӣ мукофот пулӣ тақдим карда мешавад ки ин қадршиносӣ воқеан ҳам қобили таҳсину офарин аст ва ин метавонад ки талошу муборизаи варзишгаронро боз дучанд гардонад. амакунун ба шарофати пирӯзии Масъуди Аҳмадзод суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад. Sounds the national anthem of the Republic of Tajikistan. сипосу ташаккур ба варзишгарон дар минбаъд аз зафару комгорӣ ва ҳоло фурсати аксбардорӣ фароҳам аст. беҳтаринҳои вазни 71 килограмм ҳам ҷоизаҳои худро гирифтанд. мирзоҷамил рамазонов аз тоҷикистон, илёс покдил аз Эрон мақоми сеюмро ишғол намуданд. Дилшод Буриев аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ба гирифтани нишони нуқра мушарраф гардид ва Масъуди Аҳмадзод аз Тоҷикистон ба гирифтани медали тилло мушарраф шуд ки ин албатта дастоварди хеле